салому алейкум дӯстони азиз. Як мусурбеки дигаршам мехоҳам ответи хубаш бутум. Ин мусурбек дар як видеош як мачита ишро мета, мега мо ина мачити кофирора чапа кардем. Мардуми Сурияра кофир гуфтесай. И гнидора ки иҷозат додагӣ боша ки як миллата кофир биган? Ки? Ё проституткаи Америка ҳастанд? Шояд гӯш кунед мара. Мардум, дар Ғаза дар як минут 20 то 25 нафар мардум ҷон додесанд. Барои озодишон баротша бурдесанд. Барои озодишон дар асри 21 мехоҳанд озод зиндагӣ кунанд. Барои чӣ и гнидо намехезанд биганд ки Америка бас кун, хуни мардуми Ғазара резонданд? Барои чӣ гапора гап намезананд? Барои чӣ? И гнидо ҷавоб метаҳанд. Ҷавоб метаҳанд. Ман дастгирӣ мекунем президенти Сурияра. Дастгирӣ мекунем. Ман агар ба ҷош бошам, ҳамаша сари тир мекунам. Ҳамаша 2.5 миллион ба ҳисоби ООН. Ман худам боварӣ дорам ки ай 3 миллион зиёд. Ана мехоҳем мусуро мардуми озоди Сурияра нобуд кардагӣ ҳастанд. Давлат чӣ қадар пешравӣ дошт. садҳо миллиард доллар яксола доход дошт. Чӣ кор карданд? Сурияра, Багдада, Ливияра. ёра ки иҷозат додагӣ боша ки мардуми Ливияра, мардуми Сурияра, мардуми Ироқа кофир биган? Америкара кофир намеган ё? Фикр кунед. Ранги Кабирӣ, ранги Иқболи Чумо ёки Ҳусейни Чучулбек. Барои чӣ ябор намехезанд биганд ки Америка бас кун, мардуми Ғазара хунша резонданд? Барои чӣ? Фикр кунед. Мардум, фикр кунед. Иҷа кофир ки будай? Ман рӯи рост мебурам гап мезанам ки Белый дом главный спонсори ИГИЛ аст. Создатель ИГИЛ аст. Аё гуфта метавонад? Кабирӣ гуфта метавонад? Не. Иқболи Чумо гуфта метавонад? Не. Хуй Ҳусейн гуфта метавонад? Не. худшон гуфтанд ки мо гуфта наметавонем. Даже метарсанд биганд ки Хамас террорист нест. баъд мегӯянд ки шумо ғуломен дар территорияи Российской Федератсия. ғулом ки будай? Президенти Российской Федератсия чӣ гуфт биромад? Гуфт ки бас кунед. Мардуми Ғазара чок карданд. Внутрин органашона савдо кардесанд. Лаънати Худо ба шумо, ҳам одамое ки имрӯз мебуроен ай ислом гап мезанем, яке чум ҷиқидесен, чӣ корое кардесанд дар асри 21. Ин айб аст. Мардуми Ғазара айб аст. Лаънат ба он, лаънат ба ОБС, лаънат ба дигар направлениё. Марг ба шумо ҳамун домуло, марг ба шумо ҳамун такаришое ки имрӯз барои ман мехоҳам ки киртаи миллиро бупӯшанд. модарои тоҷик. Чӣ ки момакалонои мо мекарданд, рӯакошон маҳкам. Киртаи миллии тоҷик ягон чизи чораи зан дар берун нест. Марг ба шумо. Ҳамун одамое ки имрӯз гнидо хап ҳастед. Марг ба шумо. як бори дигар лаънати Худо ба шумо. ҳама ҷавоб метен. дар ҳами дунё кӯшиш кардан дар кора ки шумо бояд ҷавоб битен. Анаки мусур беко мебуранд, баъд мегӯянд ки Исоқу Файюб ту бояд фикр кунӣ. Шумо ки ҳастен? Шумо ки ҳастен? Шумо